Если ки мавзӯъ маъқул нест, в общем мумкин мо маъқул набошем, дар рай берун пуша. Бардор омада, салом алейкум, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо чунар вақта манам Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи оне ки ман дар видеои пешина гуфтам ки Ҷеки Чан мукофот пулӣ гуфтага барои одаме ки ёрдам мета барои коронавируса ёфтан, оё ҳамин дурӯғ буд ё ин ки не, яъне ки дар ин бора нависондан. Дуюм маҳбас барои одамое ки коронавируса пранкавад мекунанд. Коронавирус яъне ки дар бораи вирус пранк мекунанд. Ва махсус раис ай Тоҷикистон ба Хитой барои овардани тоҷикое ки дар уҷа қарор доранд. Ва албатта ки количествои одамои заражоншидагӣ ва мурдагӣ то ҳамин момента ва дигар хабарот дар бораи коронавирус, хабарои нав. Марҳамат бародаро, як кӯтоҳ реклама, баъд давом метем ролика. Пацаны, женитесь 4 раза. Чего? Я говорю, пацаны, женитесь один раз. Бародарои гуна видеоро шумо метавонед дар YouTube канали бо номи Тоҷик бача гузашта тамошо кунед. Марҳамат, ссилкаш дар подсказка ва дар описанияи видео ҳаст. Бародаро, фаромӯш намекунем ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардага и фақат барои дӯстдорои варзишам ва барои одамое ки мақсад метавонанд анализ кунанд ки кадом ҷанговар ё бозингар бурд мекунад, дар бурди ӯ метавонед ки сум кор кунед. Ссилка дар комментарияи видео закрепит кардага якум комментария фаромӯш накунед. Промокоди канала истифода барем барои бонус ба даст овардан. Так, бардор, сар мекунем аз оне ки ман дар видеои пешинам гуфтам ки Ҷеки Чан, яъне ки актёри машҳури Хитай гуфтагие ки одаме ки ёрдам метавад ки миёва придумад мекуна антивирус дар барои ҳамин коронавирус, ҳамуда ай тарафи худаш 1 миллион мукофот мета, 1 миллион юан. Ман намедонам чӣ хел одам метавона боша ки дар комментария ман нависондан ки дига кор надори, дурӯғ мегӯё ки қади Ҷеки Чан буди гапа дар худаш тоқа гуфта, ӯ дар одамо миллиард задестан натонистесиян. Якум, ҳар якор бояд сабаб дошта боша. Мара чӣ зурум яки ай пеши худам дар шумо гап мезанам. Дуюм ки бале одамо миллиард задестиян натонистесиян, не ки ҳамин бо ҳам одаморо шавқманд кард ки ман мукофот пулӣ метам бо ҳамин қадарам одамда. Ҳамчун раҳмат. А иам ки бас то набоша, марҳамат, тамошо кунем видеоро. Джеки Чан пообещал заплатить 1 миллион юаней человеку, который изобретет лекарство от коронавируса. Ҳамин вақте ки як гапа мезанен, аввал думат кунен ки ҳам одам, то есть ҳеч дига хабар ман наёфтам ё ки гап наёфтам ки мехезам я чира пеши худам дурӯғ мегӯям. Ман ягон гапи ягон асбоби нами гапҳои хабарое ки ҳаста хеле хабара ай дили худ гуфта намешавад. Ман маълумотое ки дар шумо метавам ай дили худам намегӯям. Ай сайтои официале мегирам. Бародароям ҳаст дар Хитой ки ӯво информация метанаям ҷа. Ман гапи мегӯям, ҳавои гап намезанам. Ва одамое ки барои ҳамин гапи ки асос надорад нахтонос бохим тамошо карден, инзо кашиден, ҳақорат карден. Аммо ҳақоратое ки шумо кардагиен, ҳамуро просто иҷа гуфта намешавад. Фаҳмидин худшо. Ва бародаро, чӣ ки медонем, бисёри мисол блогерда ӯ муҳим нест ки чӣ гапай, главне ки да ӯ контент шава. Ҳамин хотир як блогер дига мехеза коронавирусда пранк мекуна, яъне ки дар даруни метро худша маска мондагӣ типа вирус қабидагӣ аша ва баъди кор инами хеле видео мебарояд. Ман одама и пранкша дар канали худаш тамошо накардам, дар канали ахборо баромадагиаи дар Инстаграм. Аввал пранкша ман дидам, баъд чиша, баъд нами хеле видеоро гуфтестан ки тоҷикае, не ки ман намедонам, ман худи ҳамин блогера ман намешиносам. Мисол пранка, шутка, бозия, дига кору дига чия, не ки дар ин хел тема, яъне ки трагедияи ҷаҳоние, дар ин хел чи пранк хават кардан дар кор нест. Ҳам аз ҷиҳати ягон ҷиҳат туғри намегирада, ҳам баъд ай тарафи ки паникаи одамо ва дуюм ки давлат слиди кардеса ку дар ҷое ки мисол ҳамин спичка шава, уҷара бояд ки покиза аз дига одамо дур кунанд, маҳкам кунанд, ӯ хел одаморо ҳамаро бояд ки карантин кунанд. мақсад ия проблема мисол беҳад калона. Вақте ки ҳамин хелчи пайдо мешава, уҷа и одам да и одам хабар мета, бигем ки давлат дар ташвиш меёрид. Аюҷа сразу мумкин ки экипаж одамро икунанд, бигем бирем фалон ҷора покиза маҳкам кунем. Мумкин як станция метро покиза қати одамо метарсанд ки оза дур одам бо биромад. В общем як шумиха як проблема калон меёра хел чиз. Вай қадар да одам мекан, ҳамаро маҳкам мекан, ҳамаро чистка мекан, мефаҳманд ки пранк буда. Бароям аввал думат кунем бародаро. Ва бародаро, як хабар дигара гап мезанем. ин хабар берун аз коронавируса, не ки дар инҷа хабар аста як бародар марасил кара партов ки ду бародари тоҷикда дар Подмосковья
нападат мекунанд, ҳуҷум мекунанд бо яроқ. ман мутаассифона бардора ин видеоро дар шумо нишон дода наметавонам, яъне ки ҳамун канале ки мара роӣ кардагӣ буданд, яъне ки видео бо неприемлемии содержимое мондагӣ буд, 18+ запрет мондагӣ буд. яъне ки озим агар ин видеоро дар канал бимонам, иҷарам 18+ мешава. ба ҳамин хотир ман видеоро дар Telegram канал мемонам. Telegram канали май ва ссилкаш дар комментарие ки ссилка закрепит кардагиай барои бозӣ дар уҷа закрепит кардагиай мондагиай дар ҳамун комментарияҳое ки ҳамаш ҳастай ва дар описание ҳам ҳамин ссилкаи Telegram ма ҳастай. ин видеоро метавонед пратар дар уҷа бинен. ҳам Telegram канали ман бисёр видео уҷа мешава, видеое ки дар ҳамин YouTube мондан мумкин нест. хеле видеоро аз ҷумла чихел агар шумо шунавидаги бошем мегӯям ку зинда китаисо ҳам қурбақара мехӯранд, ҳам любойчира мехӯранд. хеле видео ҳам ҳаст дар уҷа. в общем видеои жутки, видеои чизое ки намешава YouTube давра партофта дар Telegram канали май. чихел муши зиндара дар палочка хати мегира, дар соус тар мекунад, мехӯра зинда ба зинда. чихел куша парака хурдесиян. в общем ҳам хеле видеои чи пешаки огоҳӣ кардам ки яъне ки медонен уже ки дар Telegram канал чи намуд видеоай. агар ки битонед тамошо карда ҳам хеле видеоро марҳамат бидаронед тамошо кунед. ва 10 феврал яъне ки дирӯз хабар баромад ки яъне ки чартерни рейси авиакомпанияи Somon Air имрӯз аз душанбе парвоз мекунад ба Хитой с целью эвакуатсии граждан Таҷикистон, яъне ки ба мақсади овардани шаҳрвандои Тоҷикистон аз шаҳри Ухан. ва ина марҳамат бародаро кадрои ҳамин самолёт. ва бародаро аз официальни хабарое ки чанд кас мурда, чанд кас заразӣ шудагиян, бародарои мо ҳастанд ки дар Хитоян, ҳам омада маълумотро роӣ мекунанд. як ҷаҳон ташаккур бародаро шумода барои дастгирӣ кардан ки дар маълумот ҷамъ кардан моро ёрдам мерасонед. видео мо сабт кардесам бародаро 10 феврал, яъне ки шабай уже 11 дар омадагӣ, но маълумота ман то 10 дорум. зарафти агар монтаж маълумот тағйир биёб, мо маълумоти нава метавонем, яъне ки то 10 феврала одамои мурдагӣ бо маълумоте ки марози ай Хитой роӣ кардагиян 909 нафара ва одамои заразӣ шудагӣ 40235 нафар ва одамои дар подозрение ҳастанд 23589 кас. ва чихеле ки дар видеои пешина гуфтем ки дар ҳамин статистикаҳо менависа одамоеро ки соз шудагиян. дар ин ҷамъ менависа ки одамои созшудагӣ 3283 кас. ва бародаро анаковзи объяснениш ҳастае ки чӣ гуна чихеле гуфтам менависанд, яъне ки намеган чихеле бо созшуда барое ки коронавирус антивирус надора. значит 3283 кас соз шуданд. чӣ гуна? яъне ки агар шумо бародаро аввал ҳамаи хабарҳои коронавирус шунавидаги бошам, ҷо гуфтаги буд ки коронавирус бештар одамое ки касалӣ доранд, пешакӣ иммунитетшон систаи увора мекушад ва одамое ки пиран увора осонтарак мекушад. одамое ки ё шояд мақсад организмаш касал нестад чи ӯ бо хубтари касала метавона бигзарона. яъне ки ҳамин одамои созшудагӣ значит ки ҳама хел одамоанд. то есть ки соз нашидияну касал чихе бугум натонистаед да покиза вирус зуршон оварда натонистаги. мисол бигем созшон накардиян, специально дору надодияншон соз нашидия, просто организм зур овардаги вируса. ҳамин любой вирус да организм худаш антитела тайёр мекунад, иммунитет қатъи ҳамун вирус муҳориба дорад ауҷа. кадом тараф ки зур овард, иммунитет зур овард, мисол вируса мекушад, одам сият мешавад. не ки иммунитет агар суст ки боша, одам бой мета. ҳамин асобина касал чӣ мекунад? ҳамин касалҳои пасти ҳамин ки иммунитети одам аслабид мекунад. баъд я гриппи одӣ мекушад, я баъзо касал мешавад, уже яка сахт абуло тахса мезана мемри. гендиректори организацияи тандурустии ҷаҳонӣ менависад дар твиттераш ки паҳн шудани вирус якбора тезтар шудааст дар тамоми ҷаҳон. яъне ки 1 рӯзи пеш камтар бо поён шудагӣ буд, ҳамон гуфтагӣ буд ки эффекти зигзаг дорад, метавонад ки бо боло бихезад. анакози мегӯянд ки бо тез шудааст. ва чихеле ки дар видео пешина гуфтагӣ будем дар лайнере ки дар карантин қарор дорад, дар оҷа мисол беморо ҳастанд, одамои бемора шуморашон зиёд шудааст ва дар байни беморо одамои расиян нест мегӯянд. ва ин карабл дар карантинаи 7 феврал дар Япония. дар Хабаровск духтурора одамое ки дар транспортҳо кор мекунанд, яъне ки дар ҷои бисёр одамо кор мекунанд, ҳамаро гуфтанд ки обязательно бояд ки маска дошта бошен. ва аз сабаби карантин дар сарҳад як бора мехезанд нархи сабзавотҳо. дар Хитой группаи Роспотребнадзоре ки барои тафтиш рафтагӣ буданд коршона ба анҷом расониданд ва хитоиё тасдиқ карданд ки системаи тестировании Роспотребнадзори Россия хуб кор мекунанд. ва сардори Роспотребнадзор мегӯяд ки ду хитоӣ ки пешакӣ тасдиқ шудагӣ буд вирус дар бадани ӯ ба наздикӣ ҷавоб мешаванд. сардори Роспотребнадзори Россия мегӯяд ки
дар ҳозир дар таҳти назоратай 20,000 одам ва 6,000 ӯ аз Хитоянд. ва бардор гап мезанем аз ҷиҳати экономикаи Хитой, яъне ки компанияҳои хориҷӣ ё ин ки худи компанияҳои Хитой то давом додастанд сроки бекории вообщем компанияҳошона. Apple ҳам компания Apple чиҳели ки мо медонем асад ҳамкорӣ мекунад бо Хитой, бо продлит карданд сроки бекоришона. ва аз ҷумла хундаям як қисми кориша дар Южнии Корея манъ мекунад. Яъне ки бардори ай хел ҷиҳат агар бигирем, ин экономикаи танҳо Хитой давлият намекунад, ин экономикаи ҷаҳонӣ давлият мекунад. Барои чӣ ки аз ҷиҳати бизнес бигирӣ, агар ҳар як давлат иш ба иш взаимосвязана, мисол дигар давлатҳо қатъи Китай ҳамкорӣ доранд, мисолу ҳамкории худшона кори худшона дар Хитой манъ мекунанд, уже ай ҷиҳат худшонам зарар мебинанд. бо одаме ки сеюм давлате ки бо қатъи дуюм ҳамкорӣ дорад, ки дуюм қатъи Хитой ҳамкорӣ дорад, уже сеюмам осеб мебинад. яъне ки ям хел экономикаи ҷаҳонӣ да метавонад ки зарар барасонад. ва бардор чӣ хеле ки гуфтем дар Хитой бисёри ҷойи корӣ, яъне ки 50% транспортҳо кор намекунанд, бисёр чизо кор намекунанд ва ҳамин хелам якчанд компанияи авиакомпанияҳо пилотҳои худшона лётчикои худшона ба отпускӣ ки платит намешава ва сроки муайян надора рӯй мекунад. яъне хел бародаро хабарот то инами вақту соата ва чӣ хеле ки диден пакаш то беҳбудӣ неста, яъне ки аз ҷиҳати экономика ҳамаш минус рафтеста, аз ҷиҳати заразӣ чидан рӯз ба рӯз количествои заражониҳо зиёд шидеста, одамои сиҳатшудагиам бошонам ҳастанд, не ки чем уво одамои заразишдагӣ бештаран, одамои мурдагӣ зиёд шудастанд. ин одамои сиҳатшудагирам яъне ки вора мисол соз накардан организмшон, мисол одамои ёштардаги чӣ хеле гуфтан вирус қадар сахт таъсир карда наметавонад одамои ёшу солим дар организмошон солим бошад, яъне ки ҳамин созшудагиҳо худи ҳамин гуна одамоанд. ҳайчи бардор ҳар як мусулмон, ҳар як фард тоҷикӣ дар кадом гӯшаву канори ҷаҳон ки аста дар амони худо боша. худтона нигоҳ кунем бардоро. хайр то видеоҳои оянда.